Барои чӣ 95 фоизи блогеро репероянд? Мо, бародар, хе, биё, мо хари Рустам шидагем. Биз кияй, зан кияй, каламуш кияй? Шона занг мезанам, мегум: «Дар ҷои хаб дама намегзара, хаб даибал». Исмаил шамфиса ки ма фалон кардем, доди худ кисиверото комментарио дар қора. Шона хе даст дод, гуфт: «Мешава». Фаҳмидӣ? Инам даст доди, кун доди онаша. Исмаил камера кадестай, доди худора гуфтаистам, ку ҳамаш изнасиҳат кадестам, фаҳмидӣ? Дар бораи Шабнами Сурайё байт хонд. Шабнам занг зад, гуфт: «Ба худо, ма кайф кардам». Хурда омадем, расидем ба батли 6 ба 1. Шон мара занг зад, гуфт ки бия, тема мехонем. Ма бизнесменам, 6 ба 1 ма батл. КГБ, НВД. Ма да пофиг, ма чӣ метарсам? Агар ҳақиқата халқ донад, дар руд мепартоям. Се репери ғамзада. Баха 84. Ҳозир, айни замон, ту Шона ай Исмаилда боло мебинӣ? Ма Шона ай Исмаил.